Ман алифбо мехонам, бурро, бурро мехонам. Ман алифбо мехонам, бурро, бурро мехонам. Алифбои суратдор, сураташ ҷудо бисёр. Алифбои суратдор, сураташ ҷудо бисёр. Салом, бачаҳои азиз! Мавзӯи имрӯзаи мо овозҳои садонок дар алифбои забони тоҷикӣ аст. То анҷоми дарс шумо овозҳои о, а, у, ӯ, и ва эро дуруст, бурро ва бехато талаффуз карда метавонед. Ҳарфҳои о, а, у, ӯ, и ва эро мешиносед. Овозҳои садонокро дар калимаҳо муайян карда метавонед. Бачаҳои азиз, шумо имрӯз чиро меомӯзед? Бале, хонандагони азиз, имрӯз овоз ва ҳарфҳои а, о, у, ӯ, и ва эро меомӯзед. Шумо кадом овозҳоро медонед? А, о, у, ӯ, и, э, р, м, л, ш, з, ж, с. Талаффузи кадоме аз ин овозҳо осонтар аст? Бале, ин овозҳоро овозҳои садонок меноманд. Талаффузи садонокҳо осонтар аст. Ҳарфҳое, ки ин овозҳоро ифода мекунанд, бо ранги сабз ишора карда мешаванд. Кани ба хотир орем, ранги сабзи чароғак чиро мефаҳмонад? Бале, барои гузаштан аз роҳ ягон монеае нест. Ана ҳамин тавр, ҳангоми талаффузи овозҳои садонок дар нутқ монеа вуҷуд надорад. Бачаҳои азиз, ба ин расмҳо нигаред ва гӯед, ки чиҳоро мебинед? Олу, офтоб, оҳу. Кани акнун фикр мекунем, ин калимаҳо бо кадом овоз сар шудаанд? Олу, офтоб, оҳу. Бале, бо овози о. Ба ин ҳарфҳо диққат додем. Ба тарзи навишти ҳарфи о диққат медиҳем. Ҳарфи калон, ҳарфи хурд. Диққат кардем ба тарзи навишт? Ои калон, ои хурд. Биёед, бо ин ҳарф шеъраке мегӯем. Офтоби оламоро шуд аз паси кӯҳ боло. Такрор мекунем: офтоби оламоро шуд аз паси кӯҳ боло. Ба расмҳои зерин диққат медиҳем. Бачаҳои азиз, расмҳоро номбар менамоем ва ба овози аввали калима диққат медиҳем. Анор, ангур, анҷир. Ин калимаҳо бо кадом овоз оғоз меёбанд? Бале, овози а. Ба тарзи навишти ҳарфи а диққат додем: аи калон, аи хурд. Дар дафтарҳои машқи хат менависем: аи калон, аи хурд. Ангури мо ширин аст, қанду асал барин аст. Такрор кардем: ангури мо ширин аст, қанду асал барин аст. Бачаҳои азиз, дар аввали калимаҳои усто, уқоб, устод кадом овозҳоро мешунавед? Бале, овози у. Диққат кардем ба тарзи навишти ҳарфи у. Уи калон, уи хурд. Дар дафтарҳои машқи хат менависем: уи калон, уи хурд. Офарин, бачаҳои азиз. Уқоби баландпарвоз, панҷаҳои сахташ боз, дар як лаҳза аз замин сайди дигар гирад боз. Биёед, шеърро бори дигар такрор мекунем. Уқоби баландпарвоз, панҷаҳои сахташ боз, дар як лаҳза аз замин сайди дигар гирад боз. Бачаҳои азиз, дар калимаҳои искана ва инсон кадом овоз дар аввал омадааст? Искана, инсон. Бале, овози и. Ба тарзи навишти ҳарфи и диққат додем. И калон, ии хурд, и калон, ии хурд. Хеле хуб, бачаҳои азиз. Ана акнун биёед, шеъраке бо ҳарфи и мехонем. Искана асбоби тез, мушкилӣ осон кунад, устоямон баъди кор искана пинҳон кунад. Хеле хуб. Хонандагони азиз, ба расмҳои навбатӣ назар кардем, ба овози аввали калима диққат медиҳем, яъне расмҳои элак ва эзорсурхак. Биёед, диққат медиҳем: дар аввали ин калимаҳо кадом овоз омадааст? Элак, эзорсурхак. Бале, овози э. Ба тарзи навишти ҳарфи э диққат медиҳем. Ҳарфи калон, ҳарфи хурд. Диққат додем: эи калон, эи хурд. Э ҳарфи эътиқод аст, эҳсону эътимод аст, э мурғи хушпарвоз аст, э соҳиби эъҷоз аст, э мегӯяд: эҳтиёт, эҳтиёт ними ҳаёт. Бачаҳои азиз, ба расмҳои зерин диққат додем. Аз байни ин расмҳо танҳо он расмеро интихоб мекунем, ки овози о дошта бошад. Бале, офтоб. Офарин, хеле хуб. Бачаҳои азиз, ана акнун ба расмҳо диққат дода, танҳо он расмеро интихоб мекунем, ки бо овози а оғоз меёбад. Диққат додем: ангур. Бале, хеле хуб. Дар ин навбат аз байни расмҳо танҳо он расмеро интихоб менамоем, ки бо овози у оғоз ёбад. Бале, уқоб. Ана акнун аз байни расмҳо танҳо расмеро интихоб менамоем, ки бо овози ӯ оғоз меёбад. Офарин, ӯрдак. Хеле хуб. Ҳоло бошад, аз байни расмҳо танҳо он расмеро интихоб менамоем, ки бо ҳарфи и оғоз меёбад. Искана. Хеле хуб, офарин. Ниҳоят, мо расмеро бояд интихоб намоем, ки бо овози э оғоз меёбад. Элак. Офарин, бачаҳои азиз, аз ӯҳдаи супориш хеле хуб баромадед. Такрор карда дӯстона, дар мактабу дар хона омӯзем овозу ҳарф аз илми ҷовидона. Такрор карда дӯстона, дар мактабу дар хона омӯзем овозу ҳарф аз илми ҷовидона. Омӯхта гар тавонед, китобчаҳо мехонед. Омӯхта гар тавонед, китобчаҳо мехонед. Бачаҳои азиз, шумо имрӯз бо ҳарфҳое, ки овозҳои садонок доранд, шинос шудед. Ман бовар дорам, ки шумо онҳоро навишта ва ҳам дуруст талаффуз карда метавонед. Ҳарфҳои калону хурд, чопиву дастнависи ин ҳарфҳоро аз ҳам фарқ карда метавонед ва ҳатто бо ин ҳарфҳо шеърҳо низ аз худ кардед. Агар ҷоеро дуруст дарк накарда бошед, пас метавонед наворро бори дигар тамошо кунед ва дониши худро доир ба дарси имрӯза мустаҳкам намоед. Хайр, бачаҳо, то дарси оянда.